бешак дар оилаҳое ки агар чунин наврасони каҷрав ё ҷавонони каҷрав ё бадахлоқ бошад, дер ё зуд дар ҳамун оилаи худ ва ё дар оилаи дигарон як мусибатеро як фоҷиаро ба бор меорад. хуб дар ҳамин замина чӣ гуна метавон мусибату мушкилотро аз нигоҳи дину оин ва ё ирфон таҳаммул кард ва ё онро ҳамчун як имтиҳон қабул намуд? ҳамеша мусибату мушкилот агар аз ҳисоби беаҳамиятӣ бошад, беаҳамиятии волидайн ё сарпараст, ё бесаводӣ, ё ҳеркапарварӣ, ки чӣ хеле ки мехоҳӣ ҳамин хел зиндагӣ кун, пул дар кор бошад аз ман, аз ҳисоби бетаваҷҷӯҳӣ ва беаҳамиятӣ бошад, агар ин имтиҳон нест, ин шармандагӣ аст. бо вуҷуди инам падару модар аз фарзанд чӣ хеле ки манфиёте бибинанд, бояд сабру таҳаммул кунанд ва бале маломат мекунанд, ҳайфиту мегӯянд, аммо ҳаққи берун кардан ва маҳрум карданро надоранд. дар умум ҳар шикасте ки бар сари инсон аз ҳисоби фарзанд меояд, аз ҳисоби бастагону пайвандон меояд, сабру таҳаммул ин дастури Қуръон аст ва дастури суннат аст. ба кадом роҳе ки набошад имтиҳон аст. дар ҳадисе омадааст ки агар хоре дар пои муъмине бизанад, ба кадом сурате ки набошад, агар хоре дар пои муъмине бизанад, гуноҳош мағфират мешавад. ва Қуръон мегӯяд ки башорат бидеҳ собиронро, ки дар муқобили ин ҷуз сабру таҳаммул кори дигар Қуръон нагуфтааст. даст ба кулфате задан, хушунату зӯроварӣ истифода бурдан баъд аз воқеа дигар чӣ фоида дорад? ҷуз сабру таҳаммул дигар чиз дигар нест. барои таълимоти ирфон мегӯяд ки сабур бош, бо ҳамроҳи ҳар бадия як некӣ ҳаст. барои ҳамин сабру таҳаммул ин шеваи Қуръон аст ва дастури Қуръону суннат аст ки сабур бош. дар муқобили ҳар имтиҳоне одам агар пули андакашам гум кард, имтиҳон аст, пули ҳангуфтам гум кард, имтиҳон аст. чӣ бимонад ба он бастагону пайвандоне ки наздикаш асту раҳму шафқат дорад, ба ону муҳаббат дорад, дӯст медорад, ин дигар аъло дараҷоти имтиҳон аст ки худованд сабру таҳаммулро дӯст медорад. дар назме омадааст ки сурат аз бесуратӣ омад бурун, бозгардид ин илайҳи роҷиун. одам табиати биологиш аз хоку об аст, ба ин табиати биологиш имтиҳон мешавад, ба рӯҳу равонашам имтиҳон мешавад. агар ба табиати биологиш агар солимам бошад, аз нигоҳи бастагону пайвандон имтиҳон мешавад, аз ҳамнишину ҳамкору ҳамсафар имтиҳон мешавад. бо ҳар чизе ки имтиҳон мешавад, дар муқобили ҳар имтиҳоне сабру таҳаммул кардан ин хушнудии Парвардигор аст. баъди ҳар имтиҳоне ҳатман як фараҷе, як сукунате, оромие, як ҳавои неке ҳаст. барои ҳамин дар муқобили дилхоҳ шикаст Қуръону суннат сабру таҳаммулро ташвиқу тарғиб мекунад.